салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши бизнес. Мен бародароне ки мепурсен ки масалан ая коробкаш ин размера бумон вай размера бумон, бо мегум ки мумкин нест ай бародаро. Я модели ки вибр карди, а як модел 8 пар мехари. Як светай размерни рият, яъне 41 42 яктаи, 43 44 дутаи, 45 46 яктаи мешава 8 пар. Як коробкада як светай бародаро. Модели 1000 рубл. Мебад мара мепурсан ки чанд сум мешава як коробкаш. Бародар вақте ки ценаша фаҳмидӣ баъдан хулосата худат метавонем бироварда. Масалан модели 500 рубла гирифти 4000 мешава, 1000 рубла гирифти 8000 рубла мешава. 8 найку худат бояд ки бидони ҳисоба. Масалан 2000 ра гирифти 16000 рубле мешава, 2500 ра гирифти 20000 мешава. Бояд шумо бидонед ин чизора. Ҳар як тида мада савол метавонед ки ба чанд сум мешава, ба чанд сум мешава. Иш масалан саволи уже бемаъне мекунад. Ба уже мега ки о мегам ягом нодона чай ба хеда шуморо фреб карданш мумкин ай бародаро. Барои мо да дастш биғалтин агар фребтон мекунад. Барои мо хутон бигирен ҳисоб кунед. Аввал бипурсен чанд сум модель ай. Вақте ки 1000 сум гуфт уже ту бояд бидони ки 8 пара значит 8000 мешава. ҳаст ай одаме ки мегӯ ки чанд сум ай, мегум 1000 сум ай, коробкаш чанд пара 8 пар мега ба чанд сум мешава. ҳаминро чӣ хел масалан шумо фикр мекунед? Ина шумо як одами масалан бо ақл ватсапда комментарияда бинависед. Ина ниёки савола мега ки чанд сум ай, мегум ки 1000 сум чанд ай дар коробкаш, мегум 8 пар ба чанд сум мешава як коробкаш. Мара савол мета бародар, худаш намедона ки чанд сум мешава. шумо бояд хулосатон бироред ки масалан 8 ай 1000 сум да 8000 мешава. бародаро дуюм коробка як хел одамо меган мада 39 дар кора 40 дар кора нигоҳ кунед бародаро. дуюм коробка 36 37 яктаи меша, 38 39 дутаи мешава, 40 41 яктаи мешава 8 пар. ду намуд коробка, якаш ай 36 то 41 мера, якаш ай 41 то 46. бо ҳасай великано масалан размерои 46 47 48 49 50 вай барои пои калона бародаро. ҳар касе мехоҳад ки бизнес куна бародаро дар WhatsApp ма муроҷиат кунед, сураташ роитон мекунем. агар ки маъқул шид тамом шаҳрҳои Россия доставкатон мекунем, бигирем бизнеса пеш барем. бо беғарзи красовки курка дар корай, курта дар корай, бурук дар корай, шавка дар корай, чизе дар корайтон роитон мекунем. бо дили пур бошен. ҳар шахсе қатима кор мекуна, бо дили пур боша бародаро. аса ягом шеъри нар ки қатима ҳамкорӣ куна. хонободу сарбаланд бошем. танқиси аз қаддорӣ мехоҳӣ қадди зебо дошта бошӣ, пас узмах мушкилии шуморо бартараф мекунад. аз 10 сантиметр то 15 сантиметр қадди шуморо дароз мекунад. номеро дар рӯи экран занг бизанед. консултатсияи бепул, доставкаи бепул.